Духтаро, тай каша мебирам, як борга нишон метам, чӣ дар пешакдор кирта, чӣ дар кокеткадор кирта, мо ҳама вақт як хел мебирем. Дар пешак вақте ки таи каша дар киртаи прямой бридам, нишон додум. Духтаро, диден, ӯ тараф чӣ хел зиёдтия? Барои ки вай пуштака, мо бояд ӯ лишния набирем. Барои ҳамиқа и тарафа монда иси мекашем. Таи каша туғрӣ карданам хел. Анака китфша. Китфша чен мекунем. Китфш чанде боша? 1 сантиметр ҳамагӣ ҳаққи дух мемонем, дар ҷои китф зиёд намемонем. Ҷои китфа 1 сантиметр, ина ман ҳозир 9 мемонам. Ина 9 мондум, нигоҳ кунед. Вақте ки ман ира тарафи иси кашидам, мебирорумша, диден, ира бировардестам. Камакак даже намебирорем, нигоҳ кунед, як чен мемонем. Барои ки мо фақат анамиҷара мебирем, и кунҷора мо намебирем. Анами кунҷ ним кулула карда, манам хел камака гирда карда, слишком бад не. Манамиҷара бояд мо бубирем. Мо аю тараф зиёдтӣ бисёр дорем, правильно? Барои қа мегӯм, ки ҳам вақт зиёдтӣ боша. Дальше бо ис мекашем. Ҳамя гирду ба гирд чен мекунем, чанде ки боша. Аввал чен мекунем кашидагитона. 28 сантиметра. Мада бояд 29 бояд бишава. Инаҷара дальше истарак мекашам. Манам хел ровно ҳамиҷара 29 кардам, баъд мебирамаш. Ки духтаро, нигоҳ кунед, ҳами остина як борга ман шумода просто кашидагиша нишон тиём. Мақсад ман куҷоро дар назар дорам, ки туғрӣ боша. Нигоҳ кунед, занаки бузбалай, ман ҳамиҷара қариб 2 сантиметр, не, 2,5 сантиметр мондум барои банди дасташ бузбалай. Вақте ки намиҷара хат кашидем, анамиҷа акат ровно 20 сантиметр фуромадум. Дар хати иҷара нигоҳ накунед, хати иная, ина, ина, ина хати ки иҷа кашидагим, оли ҳаққи дарзна ба айс монда мебарам. Ина айҷа то иҷа тайёрш бояд айма 25 биёяд. 25 ҳозираш да мондум, ҳами як хати секинҷаи рост кашидам, байниша ду тақсим кардам, бо ҳар як таира бо як тақсими дигар байнишда кардам, се хатча шид. Ина анаи боло будаги хатша ровно 1 сантиметр мондум. Инам ҷара гуфтум ку, духтаро, чоркунҷа намекунем. Хе чоркунҷа шумо бисёр вақт кунҷ нук надора. Шумо бисёрш мега остин байниш боло мерава намиҷа. Ай сабабе ки намиҷара шумо чоркунҷа мекунен, нугш неста, ба иҷара ғавси чоркунҷа мекунен, ба гардиш мекунен. Анамиҷа бояд камакак анам хеле бояд боша сини боло. Инам хе диден, нукш ҳастай. Ана баъд поён омадем. Анаи тарафа ман, рости гап, 2-2,5 сантиметр поён фуромадам. Фуромадам, аввал як бор истар кашидам, таи каша чен кардам, ки камакак сборкада камтарӣ мекуна. Занакҳои бузбалада асос, духтаро, ҷинҷакдор кине, камакак сборка биё, хуб мешава, ки дига дар дастшон кашида намеиста. Баъд нигоҳ кун, ай ҳами тараф манахе поён омада, дар ҳамҷа туғрӣ кардем. Вақте гирду ба гирд сантиметра мондем, манахе гирду ба гирд ҳами ҷара чен кардам, хер морак, ҳами морака чихе чен кардам, расчёту мана 29 то иҷара омад. Ҳаққи 1 сантиметр мана духтум, на расчёт наба гирифтум 1 сантиметр, мана миқа ҳаққи сборка монд. Ҳамиқа ҳами тараф, ҳамиқа ай тарафи қафош. Ана баъд нигоҳ кунем, ман шуморо гуфта будам, ки ана ҳамиҷа бояд гирд дошта боша. Бисёр вақт остинро шумо, духтарон, хе ростак мебирен, барои миқа қолаби остинтон безеб мешава. Остин бояд асос ана ҳамиҷа дошта боша, анам хеле дошта боша. Остинои мо ранги остинои, мисол, дар Ютуб нишон метиҳанд, костюму кимчи, кофточка ва ё пора мекунанд, остинои мо қати остинои ва ё туғрӣ намегирад. Барои куртуҳои мо дига хеле, ба ҳар ҳисоби ай мо куртамон дига хел мепӯшем. Барои ҳамқа остинотона камакак туғрӣ пора кунед. Ана бонувони зебо, баъди бридан нигоҳ кунед, як аҳамияте ки анамиҷара нигоҳ кунед. Аввал сини боло омадаге, баъд ихи омадаге. Анами часть, вақте ки шумо анамиҷара хел рувак мезанен, остин хича партуфта наместа. Анами тарзи остине ки ман ҳама вақт медузам, остинои ма хушрӯ места, хеле партофта хича места, ягон ҷош намекаша. Тарзи пораи остинам анами хеле. Ҳатман ҳамиҷаша камтар чиқир мерам, чтоб анамиҷа камакак боло и нукш тезак чоркунҷа омадагӣ нестай. Мана тарзи тайёруш инами хеле. Аҳамияти нукакаш чихе тезак омадагия, баъд иҷа омадагия сини поён. Бо диққат анам хел ранги ҳами остин пора кунед, шояд ки хеле хатогиётон ислоҳ шавад, духтаро. Мумкин ки дигар остин Мобайнш кашида наиста, мумкин ки мана ҷош халта наиста, мумкин ки даже ана ҳами ҷои остинтон тарафи боло нарава.